ҳизби ватан шербачое ки ба ворух рафтанду ва сарҷамона ватана ҳифз кардестиянд. Саволи дига оиди Мугамбо. О, Мугамбо! Крокодил. Сабаби якҷояшавии шуморо ки ташкил кард? Барои чӣ ҳамроҳи Самандар саҳначаи ҳаҷвӣ бозӣ намекунем? Апай Сабрина Боно яке аз беҳтарин ҳамрафиқи шумо дар ҷудаи санъат ҳам ва дар ҷудаи зиндагии шахсие ки ҳама вақт ҳамроҳи шумо буд, ҳамчун як апай меҳрабон, ҳамчун як шахсияти бузург. Барои чӣ маҳз як бора тарки санъат кард? Гуки мутаассифона шумо ба дохили Дубай даромадан наметавонед. Барои чӣ? Шумо 99 сол депортед айҷагу. Яки дар ҳуши ман хелкам ки ё омад я Антошка хат ҷоми омада. Я дар ҳуй мешавам мебинем Мугамбо. Омад мо расто дод шарскора хурд. Як бора салом ҳеҷ нафта не. Шумо медонистед ки Азиза Боно пеш аз шумо ҳамроҳи Ҷурахони Шакархан кор мекард? Не, ман инра намедонистам ки хати ва ё кор мекунад. Rahim Production. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони сомонаи Rahim Production ва ба кулли он нафароне ки ин лаҳза ин барномаи моро ҳамроҳи кучкар Бетмен тамошо карда истоданд. Хуш омадед акаҷон ба барномаи мо. Ташаккури зиёд Раҳимҷон, зинда бошед ки моро файрод мекунед. Ва саломи хума ба кулли мардуми Тоҷикистон мерасонам. Ташаккури зиёд ки моро тамошо мекунед, лайкотона ҳамеша мечиқед. Ҳазор омад кунам акаҷон ки ба барномаи мо хуш омадед як бори дигар. Ва ба қисмати саволҷавоб тайёр ҳастед? Якум савол аз дӯсти беҳтарини шумо, аз апай беҳтарин ки дар ҳама лаҳзаҳои пастию баландию зиндагӣ ҳамроҳи шумо буд. Яъне аллакай фикр кардем ки ман аз чӣ саркисам? Апай Сабрина Боно яке аз беҳтарин ҳамрафиқи шумо дар ҷудаи санъат ҳам ва дар ҷудаи зиндагии шахсие ки ҳама вақт ҳамроҳи шумо буд, ҳамчун як апай меҳрабон, ҳамчун як шахсияти бузург. Барои чӣ маҳз як бора тарки санъат кард? Ташаккури зиёд, бисёр саволи беҳтарин буд. Сабрина тӯли 1 сол хати ма ҳамкорӣ кард, дар гурӯҳи мо буд ва дар ин 1 сол хела пешравиҳо буд. Яъне ки Сабрина ки рафт, пешравии мо суст шид. Барои хотире ки беҳтарин актриса, яъне ки беҳтарин ҳунарманде ки дар тамоми челленҷҳо иштирок карда ва тоқат кард. Рафтани Сабрина аз санъат яъне ки зиндагиш, яъне ки зиндагӣ як шавҳар кард ва шавҳараш ӯро маҷбур накард ки ту бас кун ва худаш дар як хулосае омад ки бояд ман айпаи зиндагӣ мешавам. Яъне ки айпаи фарзандо, яъне ки айпаи фарзандо шавҳар. Бояд мегӯянд ки чароғи хонадон кист? Модар, яъне ки зан. Бояд агар ки дар хона зан набошад, бовар ки чароғ хеле камтар хирае. Ба ҳамин хотир Сабрина дар як хулосае омад ки айпаи зиндагиш бишавад. Яъне ки ина худо ба шукр ба қариби соҳиби як фарзанд шид. Номаш Неъматҷон. Мошалло, худом рафта. Саломат бошед Сабринаҷон, агар ки моро тамошо кардаиста бошӣ, боз ҳам як бори дигар муборак боша, Яздаҷон ба пеш. Бош дад дорем. Хай худаш мегуфт ку ман мақсад ки ман арӯс нестам қар кунам. Дар тамоми челленҷҳо ин гапа мегуфтак, яъне ки мегуфт ки ман шеринарам. Акай Кушкар, барномаи мо сирҳои нокута ва мехоҳем ки як чиза дар номи шоҳиди мардум кушоду равшан гап занед ки челленҷстоби шумо ягноташ сохта буд? Ака сохта не, сохта набуд. Ҳамаш ака чӣ буд, ҳақиқат доштам. Таҳияш пешакӣ мешид? Не, агар таҳияш пешакӣ мешидак, мақсад ки чӣ мешид? Мақсад интереси мешидак дар мардум. Вақти худат медонӣ ки чӣ гап мешавад. ҳолате ки бугате шуморо, мошини шуморо вақте ки ба ноша кафондану лабовиша шикастанд, анам сохта мешавад. Агар мес фикр ки мошинта мезананд, мешкананд, лабовиша мешкананд, фароша мешкананд, балонта мекафонанд, телефонта мешкананд, ин сохта мешавад. Не, мақсад пешакӣ проект мекардем ки ами хел мекунем. Не. Ами вақте ки саперника мо ду кас мақсад ки бозӣ мекунем, вай ответи мана мебинад ки чӣ кардам, вай бо мехоҳад ки жёстки брава. Мақсад ки жёстки брава. Якум жёстки ҳамон рафтак вақте ки мара дар батани 300 мега ки сёёмкаи кино мерем, сёёмкаи кино. Ма дар як ҷо штаги хеле задистам, турник буд, чӣ будам, хеле задистам ки стоп метавад, телефона кисаи ман мегӯяд дар чӣ мемонад, мега титир мекунам, сараш метавонад я телефона ду булак мекунам. Дар сарам хокистар зад, шампун рехтак, бас сарам вайрон шид, мошинша краска кардам.
балонша дарондум, телефонша дар таи балони худи шумо мондум, шикаст. мошини шуморо вақте ки зад балона ҳамаша шикаст майда кард, гуфт ки 50 ба 50 мекунем. Ягон хай ёрдам кард. бовар ки хеле ёрдам, қариб гем 80-90% ҳамун карда буд. Яъне ҳамун кардам, дар ваъдаш истод. Дар ваъдаш истод, ва ҳамун гуфта буд ки телефонам зад шикаст, ба гуфт ки телефонтам ёрдам мекунам, телефонам ёрдам карда буд. Беҳтарин инсон. Ака Алиҷон, апай Сабрина аз бари шумо рафт, шумо чӣ хел ҳис кардед? Хая ки ту присай ки ду қанат дори парида рафтист, я? Як қанат дахили хели меша, чӣ хели меша? Хай як қанат ту ки ҷур. Бой, агар қанат бузай ти каҷала мерай. Вала хоти хая ки хела дар мо чӣ шидад? Мақсад ки навгониё кам шид. Ҳамааш ба сабабе ки аммо ай шумо рафтам. бошад ҳазор раҳмат кунам ки ба ин саволи мо посух кардем акаҷон. Ва мегзарем ба қисмати сафарҳои дуру дароз тамошо ба Дубай. Дубай. Чӣ хел тамошо кардем? Мо шунаги аларгия дорам. Ман 100 сол шава ман мурам ё. Чӣ ба катр қисса мекарда ки ака Алиҷон сафарҳои шумо чӣ хел гузашт? Аямон рапорти камон чанд кулук то хурдед ҳамаша гап мезанед. Се то хурдагем. Дар сафар ба Дубай, яъне ки ба шаҳри Дубай мо рафтем бо ҳамроҳии Сабрина ва оператормон бо як бародари азизмон акай Маҳбубҷон ҳамакаса рафтем. Хостем ки дар оҷа мо челленҷстоп сёмка кунем. Мақсад ки клипи челленҷстопа бояд мо дар ҳамҷа сёмка мекардем. Баъд хая ки ҳамакаса самолёт фуромадему дохили аэропорт шидем. Баъд ба вайора ма гуфту ки хай шумо пеш бурем, ман қафо меём. вайора пеш мондум, худам қафо омаде савдум ки вайо тамошаро гузаштанд. Бара хе нигоҳ карданд, гуфтанд ки чашмота калон шуд, чашмо калон шуд, бо калон шуд. Гуфтам ам мехавӣ мешавад. Баъд кароши бои қайдгаи судан гуфтанд ки 5 минут бес гуфтам. Бо 5 минут судам одаморо гузарондам, бо 5 минут пас бо фароз мекардам, бо нигоҳ карданд ки чӣ гапи проблема. Ба манро гуфтанд ки паспорта кай алиш кардӣ? Гуфтам ки паспорт ман гуфтам ба қарибӣ алиш кардам. Ба гуфт ки офис бира. Ба офис рафтам ки офис нигоҳ кард. Гуфт ки мутаассифона шумо ба дохили Дубай дар омадан наметавонед. Гуфтам барои чӣ? Шумо 92 сол депортед аиҷа гуфт. Ки чиёра аиҷа пайрӯ кард? Шумо худтон дарак надоштед ака? Не, ман дарак доштам. Ман солҳои 2015 ё 16, 15 мо то ҳамон вақта ба шаҳри Дубай сафар мекардем. Дар ҳамҷа мақсад ки бо рафиқо дар онҷа кор ва фаъолият мекардем. Баъд дар онҷа як камтарак проблема шуд ки мо бедокумент гаштем тӯли қариб 1 сол. Баъд мара қабидану чӣ карданд? Депорт карданд. Гуфтанд ки 5 сола. Вақте ки 5 сола гуфтанд, ман 6 сола рафтам. 6 сола рафтам ки депорт буда. Оли 99 сол депорт 100 солагим наметавонам рафтам. Насиб боша. Ассалому алайкум, я мо омадем. Дар аэропорт чанд рӯз истодед баъд богаштем Тоҷикистон? 9 рӯз дар аэропорт ёнбо шудем. Чӣ ба шумо мас наметавонистед ки мисол рӯзе ки шумо рафтанд ки депортена пагажо фардош бигардем? Не, у вақт рейс дар як ҳафта як бор буд. То вақте ки мо вақте ки самолёт дохили аэропорт мешава, бояд 2 соат пас ё 3 соат пас бо парвоз мекунад ба Тоҷикистон меояд. Баъд мо успед накардем. Вақте ки мара дар оҷа гуфтанд депортаем, қариб 4 соат зиёд дар аэропорт мара чӣ кардагам, проверка кардагам. Баъде ки мара сар доданд то ҳамун зал аждане омадем ки самолёт парида. Гуфтанд ки як ҳафта пас мешава бо сон обратно туда обратно. Баъд як ҳафта пас мешава, як ҳафтаи дигар дар ҳамҷа 9 рӯз дар ҳамҷа нахали ёнбош. Гуфтанд ки Fly Dubai ҳастай, бо ба Fly Dubai парем. Гуфтам ки ман реферанд дорам, ҳамин парам. Гуфтанд 10,000 сомон. Гуфтам не, ҳамҷа местам. ва апай Сабринашон рафтанд. Дар муддати ҳамин 9 рӯз бо ягон бор пеш мо хабаргирӣ омад? Бисёр омаданд. Ва ё ака наметонистанд дромадаву ба қатъи ҳам коргарои аэропорт, яъне ки ба воситаи ҳамо омада чӣ роӣ мекарданд? Хурданӣ роӣ мекарданд, маблағ роӣ мекарданд ки дар оҷа гӯштагида намарӣ. Ягон тоҷикоро дидем? Бисёр дидам, тоҷикоро дар оҷа бисёр дидам ва фаҳмидам ки вақте ман прямой эфир карда будам дар ҳамҷа, дар прямой эфир бисёр тоҷикое ки дар ҳамун шаҳри Дубай буданд омаданд ҳамуҷа, не ки даромадан мумкин набуда. Мақсад дастгирӣ худшона кардан? Беҳтарин. Ташаккури зиёд ба акай Мансур ки дар ҳамуҷа кору фаъолият мекунад, Шаҳбозҷон, Элдар
ҳазор раҳмат ки дар онҷо бачаҳко кор мекарданд омадан хабар гирифтам. ташаккури зиёд оиди ишам посух гирифтем ва гаштан омадани шумо боз ҳамроҳи апай Сабринашон буд. Гаштан омадан бо қатъиян мо ячи омадем сумкома гирифтан овардан хаб бо бачаҳко ки дар он гуфтум ку дар берун будан бо бенавона мондан дар дани сумкам ба духтарчома чӣ гирифтанда туҳфа гирифтанд шоколаду конфету баъд хай чиқадар ҳамита сумка дар даст дар какалот бугад сумкаро ин мекунӣ маламат мегирифт. лек ин кори шумо бисёр душманои шуморо хирасан кард. ака намедонам ман ака фикр надорам ки ман душман дорам ака ман дар ягон кас бадӣ кардаги нестам ки ман фикр надорам ака хе. яъне шумо одами бедушманед. ака бошад худо аҳд душмандор нашавед набошад. дар ки мо ака бадӣ кардем ки бошад саволи дига оиди Мугамбо. Мугамбо чӯкадира ҷои сабаби якҷояшавии шуморо кӣ ташкил кард? ташкилшавӣ яъне ки ман намедонам дар оҷа чӣ гап шуда ки бо ҳамроҳии Қурбон Нигматов ва Зафарҷон мара занг задам гуфтам ки ту дар ҷоӣ? ман гуфтам ки дар офисам. баъд гуфтам ки то соатои чанда дар ҳамҷо? ман гуфтам шаб ҳамиҷа местам. баъд гуфт ки майли гуфта ки баъд телефонша кушт ман намедонистам ки чӣ гап нагуфт ки чӣ гап мешавад. баъд ира занг мезанад ё ки ира гуфтам ки бошад дар оҷа Қурбон қади Зафар Антошка занг мезананд баъд уро мепурсанд ки хай кияй дар оҷа мақсад ки мепурсанд ки чанд касен. баъд ёра файрод мекунанд Антошкашона файрод мекунанд берун дар месанам ака ҳамун рӯз ки Сабрина гуфт ки биё шашлик мегирем шашлик мехӯрем ҳама каса. баъд гуфтам майли хай ҳама каса рафтем ки ду кас гум шуда Антошка қади ҷоми гум шуда. баъд мо ҳар муштагиам ждат дорем ки кай меяд. баъд гуфтем ман ждат мекунам ман худан мегирам яки дар ҳуши ман хел кардам ки ё омад яъне Антошка қади ҷоми омада як дар ҳуй мешавам мебинем Мугамбо омад моро астод дод шашликора хӯрд. як бора салом ҳеҷ нагуфтан не ҷоҷаш морастод ҷоҷда дромада хе яъне ки бо дастгирии Қурбон ва Зафару Антошка ҷоми ҳамин 4 нафар ҳамин чиза яъне ки чӣ будам. яъне муносибати шумо айсар боз ҳам ранги пештара шид? ина худо ба шукр ҳама мо якҷояем бо кадом саҳнаҳое шава ягон филм шава мо якҷоя бо ҳамкорӣ кардем. ҳаминро метавонед гуфта ки ҷанги шумо ва муноқишаи байни шуморо шояд блогерҳо ташкил карда бошанд? не як блогерҳо не ягон блогерҳо дар иҷа ягон дахолат надоштанд. иҷа фақат ҳамин байни маву Мугам бошид иҷа ягон блогер дромада надост. лек результати канали шумо результати канали Мугам дар якҷоягии шумо беҳтар буд ва баъд аз он ки шумо байни шумо муноқиша сар зада боз якҷо шудене ки результат ишон надод. сабаб дар чӣ бошад? сабаб дар ҳамин ки ҳозир хай контентҳо бисёр шудагиянд. ба ҳамин хотир касе ки мехоҳад ки кучкар тамошо кунад касе мехоҳад ки Мугамро тамошо кунад касе мехоҳад ки канали Раҳим Продакшн тамошо кунад. ҳар кас ҳозир ҳар мухлиси хича дорад. нафарҳое буданд ки дар сомонаи иҷтимоии шумо нависта бошанд ки мо ай пишти шумо будем ки барои чӣ бо шумо якҷо шудина дар ӯ барнома Мугам бораи хел гапҳо гуфтӣ? бисёр нависанд ба бисёриё бигем 95% подписчикон мехостанд ки мо якҷоя бошем. 95% подписчикон мехостанд ки мо якҷоя бошем якҷоя ҳамкорӣ кунем барое ки бисёртар дар иҷа акай Мансур Нигматов як барномаи прямой эфир карда буд бо ҳамроҳи ман гуфта ки бояд ман ҳарди шуморо якҷоя кунам. хай ҳамин хел сабаб шуд ки мақсад ки баёи челленж стоп омадам. яъне вақте нашид ки шумо барнома рӯпаро ҳамроҳи Мугамбо қатъи яка мансуб бигзаронед? не накардем. то ҳозир кардаги нестем. ҳозирам саҳнои шумо идома ёфтесай ҳамроҳи якдигар? мо ина дар шаҳри Истанбул будем дар оҷа будем яъне ки дар оҷа саҳнаҳо кардем челленж стопам кардем дар оҷа сарша кал кардам аора. барои чӣ челленж стоби шумо дигар идома наёфтесай? барое ки ҳозир мо ягон чӣ мегӯям ягон саперники ҳастае ки ранги Сабрина тоқат кунам. барое ки ҳозир ман қатъи Антошка бикунам мақсад як соли дига бояд Антошкаро ман ждат кунам то паспорт гирифтан шуд. ҳамроҳе ки Мугам бора сарша трошиди бада сиёнка нисбати шумо ягон сарзанӣ накард? не гуфт ки хеле истод хеле мехоҳа сарша мехоҳа мегӯм чо кас сарзанӣ чо сар мара кал кардӣ мега вақте гуфт ки биё бурем як кас табрикот кунем видео кунем гуфтем хай видеои хуб нашид зур шид ку
خیلی خندیدیم چی کردیم که یگان گپی بد نگفت. استانبول سفر شما هر که حسابی خودش بود؟ هر کس ایسای خودش رفته که در اونجا راست خودم هم خیلی بود. و یک ویدیوی دیگه یک ویدیو کرده که در یک جایی که ما اکتیورای طرقتی شناس دیم جایی کینوی همیون دا. ما همون جا رفتیم خیلی بایا کرانتین بود. اون وقتی که ما رفتیم در اونجا کرانتین بود. شنبه یک خونه یگون کس بیرون اومدن نمیتونست. فقط تو روز جمعه را میگشتیم همون تا ساعت 8 نه. به همین خاطر ما یگان تشکر خطی با تلفن گپ زدیم و یک بچه بودک سفرجان در اونجا زبان ترکی را بسیار خوب میدونست. خطی هم گپ زد خیلی گفت که ما در کرانتینه ما نمیبرویم خونه بیرون نمیبرویم و یا میترسیدیم نبرو اومدن. بعد خیلی دیگه شما اونجا تاجیکی تو نمیشون دادن میبرویم میگشتیم ما یگان خیلی ما را بگیم تاجیکستان عزیز خودمان یگان با ما نیخوب کده گشتگی نیستیم ما گشتیم خداوند هیچ وقت نکنیم خیلی گوش نکی باشد از اون رحمت کردن اگر اینا ما وقتی که در ایرپورت بودم 9 روزی که در ایرپورت بودم فقط ماسک داشتم. اگر ماسک این میته میکردی این فوق دمه موندی کو تمام میخواد $500 جریمهش میکنم. در استانبول هم خیلی اونجا تقابضی نبود. تقابضی چی میشه؟ فقط پول میگه. از اون رحمت کردن اکجون به این سوالی ما پاسخ گردوندن و اخیران سوال بالای شما میته و در اینجا برنامه را به انجام میرسونیم. تمام. باید اکتریسای نوی شما عزیزه بانو شما میدونستید که عزیزه بانو پیش از شما همراه جوراخان شکرخان کار میکنه؟ نه من ایران نمیدونستم که خطیبه ها کار میکنه. وقتی که ما چی رفتم یک برنامه نیک پرو کده بود کرانجا ما را در برنامهش فایرود کرده بود. ما همون را در همونجا خطی همون با خوده. وقتی که من استانبول رفتم ما با تاریخ ایمو وایبر اینستاگرام گپ میزدیم. خیلی بعد ما اومدم من یک اکتریس دیگه داشتم که بگیم که کمتر پرابلم کدک. بعد عزیزه در جاش در اومد گفت که ما بازی میکنم. خیلی ما نمیدونسته که هم مهارت اکتریسگی داشته. عزیزه بهترین بازی در تمام صحنه‌های ما بازی میکنه و بهترین اکتریسه و که من نمیدونستم. بعد ما فهمیدم که در دیگر کانال‌ها بازی میکنه. شما زیدن برو نه من چی نگفتم شما ما یک کسی را مقصد که چی میکنم که با خواهش خودش کسی میبیاید ما او را سر کردن نمیتونم. مقصد دگاور شما همراه عزیزه این نبود که تنها همراه شما صحنه نه من خیلی ما یگان اکتریس من این گپا نمیگم. وقتی که این گپا میگم ما خاطر شرطنامه میبندم. وقتی که من خاطر اکتریس شرطنامه میبندم بعد من میگم که تو باید در کانال ما فقط بازی کنی. صبرینه چی؟ صبرینه ما با همراه صبرینه یگان شرطنامه نداشتیم. وقتی که ما یک جویا شدیم ما سه نفر یک جویا شدیم. ما فقط در اوجا اکمار خچون همونجا کلان یعنی که راهبر انتخاب کردن خچون ما وایودا یک گپ گفتم. من یگان تا وایودا سوم وعده کردگی نیستم و نگفتم که من شما نمیقدر پول جدا میکنم. هر یک کدومی او خچون کانال خچون داشتن کانال یوتیوب خچون داشتن. گفتم کسی که موادی خوب میکنه یک مواد میکنه در کانال خچون بپرتم. وقتی که ما مواد دارم تو در مواد ما کوردور نیستی. تو مواد داری مواد ما در کانال بازی کردن از حسابی مویانی ها ما بازی میکنیم تو مواد بیو هر که کانال ایدهش خودش میکنه. ما در یگان تا تو حاضر ما یگان کسا سوم وعده کردگی نیستم یعنی که این شتاش هم یک بار خوردگیم. به همین خاطر ما گفتم که هر یک شما کانال دارین هر یک تا در کانال خودتون کار کنین. ما یگان تا شما را با زنجیر نمیبندم که ای تو رفتی چی بعد اوجا بازی کردی الان تمام تو دیگه برای کانال ما دیگه در قدیمون نیستی. من خیلیشون نکردم. من هر یک تا را میدونم که زندگی دارن هر یک تاشون زندگی دارن و میخوان که در زندگیشون کمی هموشا پول بیارن. و همین خاطر ما در یگان تا کوردون نشدیم کسی که چیز فوری در همون گروهی ما کردم. یعنی که سببی رفتن این سببی بازوش نیستن که برام پشتی پول رفت. نه پشتی پول رفت دیگه نیست سببی نه فقط پشتی زندگی که اینا حاضی بگم که زندگی خوب داره زندگی بهترین داره. خداوند انم که زندگیش هیچگاه پراکنده نشود و یک فرزندی که به دنیا آوردن یک شیر بچه نامش نعمت جان و یک دخترکی زیبایی که سبینه دارن دو تا فرزند دارن. به همین خاطر یا یگان شاید پشتی پول رفتگی نیستن
ما فکر میکنم اکا که سابرینا ایا خیلی مردودم مرد اوش بودگیه باید هست اکو این دیگه بود سابرینا بهترین انسان بهترین شخصیتی که ما طولی همین سال در روی صحنه هستم بهترین انسانی که ای زنو اکای مردونه ای زنو همون دختر دیدیم دستور ها اکو حاضی اکتریس این نمونه اکو نمیدونم که اخیباتی چی میشه اخیباتی بخیر بوجه ایشان نمیدونم اکو سابرینا یکو جنبیش هسته؟ نه بهترین بازی میکنم ما اکو در بازیوش در چیوش ما یکون چی ندارم مقصد که اکو میبینیده آینده میبینی که چی گپ میشه یعنی اکا علی جان گفته میتونید که اقلا 100% 50% جای سابرینا گرفته میتونه در صحنه شما اکو هر کس جای خودش داره ما ایرا با او برابر کردن نمیتونم خیلی با آینده میبینیم که چی یعنی که سابرینا نومی خودش داره یعنی که سابرینا عزیزا نومی خودش داره عزیزا انتوش که نومی خودش یا یکون کس جای یورا گرفتن نمیتونه مقصد که یکون کس هم بیا سابرینا میمونه عزیزا میمونه انتوش که میمونه اینو قدر ما بعد اویدی سوال پیشینم میریم که گفتیم ما در گروه 3 کس بودیم هر یک از سایت شخصی خودش داشت هر یک از خودش در سایتش چی ایده میکرد خودش پول میگیره ما یکون کسا پول وعده کردگی نبود یک تشخیصون دیمش اپای سابرینا بود سیمش همراه شما کی بود؟ سیمش کی بود آخه سابرینا سمندر همون وقت هم سمندر همراه شما بود؟ مو اول عجب بودیم کنفلیکت شما بین سمندر در چی پیدا شد که پیش یکم سرشوی چلنستوب شما همراه سمندر بود بعد از اون یک دو پرابلم هایی که در افیر شد یک دو مناسبت بین شما برآمد و ویدیو کردن سبب جداشوی شما در چی بود؟ اگه سبب جداشوی یکمو چی نبوده خیلی وقتی که ما چلنستوب گذراندیم سمندر بای داد گفت که من دیگه بازی نمیکنم که باید بای داد و در جاش انتوشا خطی سابرینا در اومدن اینجا که یکون کنفلیکت نشیده که خیلی او برنامه ما همین خیلی طلب میکرد که کسی که بای بوده ای چی میبرویه ای بازی میبرویه بعد خیلی او ای بازی برومد 2 نفر دیگه در بازی در اومدن مو یکون خیلی جنگ نمیدونم بعد از اون بو مناسبت بین شما ویران شد هر که به سایت شخصی خودش شد برآمد و میان شما نشد و شما سابرینا و انتوش که برآمد داشتید نه که سمندر در یک طرف شما در طرف دیگر خیلی هر کس با من گفتم که در یکون کس ما در گروه زنجیر با پو کدگی نیستم کسی را که جای فورا میجا میرم نه چی سمندر هم با اختیار خودش برآمد رفت خیلی هر کس با اختیار خودش من گفتم که در اونجا ما یکون که من نمیگم که سمندر در اونجا ما را یکون چی کرد مقصد که اون را پروردید کرد پس برای چی گفتن که عزیزا میمونه سابرینا میمونه انتوش که میمونه محض نومی سمندر را نگفتن که سمندر آخه وقت نومی سمندر را نگفتیم با همین خاطر ما چی میگم که سمندر نباشه ما میگم که سمندر میمونه هر کس ما گفتم که هر کس نومی خودش داره نومی خودش میمونه سمندر نه یک سمندر نومش حلیش کرد مقصد که سمندر بود سمندر پرو بود سمندر کچو کرد اوز اکر نومش او یواز کرده تو نیست اندکی یو همه خیلی استودن برای چی همراه سمندر صحنه‌چه حجبی بازی نمیکنه؟ اکر نمیدونم صحنه‌چه حجبی اکر من بعدی که چلنج‌تاپ دا گذاشتم دیگه من فقط چلنج‌تاپ دا گذاشتم صحنه‌چه کم بازی کردم بعد خیلی او خچم مقصد که صحنه خچم چی میکرد ایجاد میکرد صحنه خودش زدن میگیرید هر کس برای خودش بود талан дар кӯча барномаи наимҷони саидалира роҳи барнома аввал шумо ҳамроҳи самандар будед не аввал дигар кас буд талан дар кӯча не баъде ки шумо қатъи самандар баромада нагуфтесем якҷоягие ки роҳи барнома шумо қатъи самандар якҷоя баромадин барномаро пеш бурдем ҳамин хел буд баъд аз он самандар дар барнома ҳамроҳи шумо роҳигӣ намекард ҳозир баръакс барномаи талан дар кӯча дар шумо нестеда самандар ҳамроҳи фотима барандагӣ кест вай талан дар кӯча не чи мешиносиёне вақте ки дар барномаи мешиносиёне хеле аквай проблемаҳои шахсие ки байни худшон будак акмаи да кордор нестам вақте ки мара наимҷон вақте ки дар Истанбул будам мара занг зад гуфт ки мо бояд мешиносиёнеро сар кунем вақте ки мешиносиёнеро бояд мо сар мекардем ма Истанбул омадам бо дар уҷа гуфти гапҳо дар ҳамун барномаи консертишам мара сипоснома додагиам ки беҳтарин роҳи барномаи мешиносиёне
баъд мо бояд сар мекардем, ман ҳамон вақт билет гирифта будам, яъне ки чифта гирифта будам, бояд ман ба шаҳри Москва мерафтам. Бо ҳамроҳи бародаро бояд мо ба шаҳри Москва мерафтем. Ҳамин хел шуда вақте ки рӯзи сиёмка буд, мо Наимҷон занг зад ки сиёмкаро бояд сар кунем, мо то рафтан мо як ҳафта муҳлат доштам ки дар ҳамонҷа дар байн филми Кучкар дар сафар баромад. Акмалҷон яке режиссёри барнома филм Акмал буд, яъне ки як ҳафтада мо ҳамон киноро гирифтем, дигар вақт надоштам ки ман ӯ тараф бигзарам. Ба ҳамин хотир баъд Наим Самандара қатъи Фотима Фарёдкадага. яъне ин корам ба розигии шумо шуда? И ягон байни мо ягон чи нест ки мақсад ки дар болои ма шуморо даъват кардани набошава специал наёра гирифта бутед. Аввал Наимҷон мара занг мезана ки барномаро бояд бигзаронем. Вақте ки ман гуфтам ки акам хеле камтар мара вақт камай, ман бояд бирам, баъд ки вақте ки хай ман агане чӣ мекунам? Ман гуфтам майли ака, гуфтам ягон чи нест, мушкил нест. Ман хай акам киноро бояд буд кунам, баъд бирам. Баъд хай ҳамин хешид ки Самандар қатъи Фотима бузкадаге. Ака Алиҷон, баъде ки ман нарафтам ку, ҳамон вақте ки билет доштам нарафтам, баъд Наимам тесодам. Нарафтӣ ку? Гуфтам ки нагуфтам ман. Агар насиб бошад ба барномаи мешнасонера нами баъди Рамазон бо сар мекунем. барандаш шумо ҳамроҳи ки? Акваш номаълум ҳақиқати ки. Уша интихобша Наимҷон худаш мекунад? Наимҷон худаш мекунад. Барои ки ман баъде ки мо охирон барномае ки мешнасоне будак, мо ҳамҷа ҷамъбаст карда будем. Ман худам тоқа яъне ки барандагӣ мекардам. Акози номаълум ай, ман мақсад ки ман қатъи касе бошам. Ё худтон тоқа? Ё худам тоқа. филме ки Кучкар дар сафар ҳамроҳи Акмал Ҷумаев карден, айсабосимагира Акмал Ҷумаев чанд сол расход кард? Аку пул намедонам чӣ хел расход кард. Хай ҳама ҷора бояд мо аренда бигирем. Мақсад ки дар ҷое ки ту бояд сиёмка мекунӣ, ана ҷора ҳам памишенера бояд ту аренда бигирӣ, дар ҳамонҷа бояд ту сиёмка кунӣ. кори садсмара дар 400-500 сум зиёд мешавад. Хай Акмал барои хато ҳозира намебини ай хона берун намебуре, фақат иштаи монтаж кес. ҳазор раҳмат канун акаҷон ки ба барномаи мо ташриф овардем, сухани моро рад накардем ва иққа саволое ки аз ҷониби мухлисон буд барои шумо мо додем ва ҳар як кадомаш бе ягон шубҳа, бе ягон гапчапи зиёдӣ ҷавоб гардондем ва миннатдорем. дар анҷоми суҳбат чӣ гуфтанед ба кули мухлисое ки шуморо тамошо карданд? Дар анҷоми суҳбат гуфтанем ки дар анҷоми барнома ташаккури зиёд ки моро дар барнома фаърод кардем ва ба он нафароне ки барои ватан, барои ҳизби ватан, шербачое ки ба ворух рафтанду ва сарҷамона ватана ҳифз кардестиянд, худованд ҳар якояки онҳоро нигаҳбон боша ва дуо мекунем, пиру барно дуо мекунем ки ҳамаи тоҷикбачаҳоро, мардуми Тоҷикистона худованд нигаҳбон боша. ҳазор раҳмат калон дӯстони азиз барои дастгиритон ва ҳазор раҳмат ба шумо Макаи Кучкар ки дар барномаи мо иштирок кардед ва болода сиркаи Акаи Кучкар каналаш модагиай Кучкар Кучкар ТЖ. Марҳамат бидороен, обунашен, дастгирӣ кунед, беҳтарин видеои нав ба нав бо иншоалло бо филми Кучкар дар сафар бо метавонад ки дар канали хичам бидороен метавонед тамошо кунед. ҳазор раҳмат калон барои дастгириятон.